агенти мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 11 май хабар дод ки тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятии яхшиев дилшод бахтиёрович муовини мудири мактаби ронандагии самсунро анҷом дода ба додгоҳ фиристодааст. агентӣ гуфт дилшод яхшиев дар ду мавриди аз кор рафтодагон барои омода кардани ҳуҷҷати ронандагӣ 4650 сомонӣ ва 4700 сомонӣ талаб карда гирифтааст. бино ба ин манбаъ яхшиев дилшод бахтиёрович дар вазифаи ҷонишини директори мактаби ронандагии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуд самсун кор карда истода, моҳҳои октябр-ноябри соли 2020 аз шаҳрванд А барои ба номи писараш шаҳрванд Б омода карда додани шаҳодатнома дар бораи хатми курси таълимии ронандагӣ маблағи 4650 сомонӣ талаб карда гирифт. инчунин яхшиев бо ҳамин тарзу усул моҳи ноябри соли 2020 аз шаҳрванд В барои омода карда додани шаҳодатнома дар бораи хатми курси таълимии ронандагӣ маблағи 4700 сомонӣ талаб намуда гирифтааст. нисбат ба яхшиев бар асоси моддаи 279 қисми 4 банди А кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон бо иттиҳоми ришватдиҳии тиҷоратӣ парвандаи ҷиноятӣ кушода буданд. бар асоси ин банди қонун ба ӯ ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 1500 то 200 нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз 90 000 то 120 000 сомонӣ ё то 5 соли маҳкуми зиндон таҳдид мекунад.